ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз боз ҳам қарор дорем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар хонаи ҳоҷи Муродалӣ партияи нав молҳои элита омадагиай, говҳои ҷӯшоб, буғуз, ҳамаш говҳои якачин, бақват, говҳои калон. ҳозир дар давоми видео ҳар якташа маълумотоша метем, ҷӯшиданаш, рагаштанаш, дандонаш, ҳама тарафа маълумотоша метем. Бардора навора нагзаронда то охир тамошо кунем. ҳамаи маълумотоша бигирем, баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем. хоб кадом моле ки маҳфул шид скриншот карда хоб ҳоҷида мепартоен, савдоша кардан мегирем. касоне ки имконияти омодан дорен рост омодан бигирен, касоне ки имконияти омодан надорен ай телефон бо дили пур заказ кардан мегирен. дастафкаш то дари хонатона иншоалло меравад, дастафкаш бепул аст. мара ба диққати бародарони чорвопарвар манқил драбилкои универсал дорем. ҳоҷида ҳамията дода будем, манам ҳамирӯз санҷид, манаи ҷарма задем, манаи пояи ҷугории донагира задем, 100% задам эҳтиёт бародаро. ин ҳоҷи 4 киловатта алюминша гирифт. бо дорем 3 киловатта алюмин дорем, 4 киловатта алюмин дорем, мет ҷубои намуд драбилко ҳаст. нархошон ай хоб 3400 то 3800 сомона. ҳамаш 220. касида дар кор бошам муроҷиат мекунем. иншоалло дастафкош ба раҳои наздик бепулай, раҳои дур бошам маслиҳат мекунем дастафкаша. марҳамат. салому алайкум оҷи. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. ай буғузо сар мекунем иншоалло. бале ҷада ози мо 5 та буғуз аям, 5 та буғуз, 5 та гоҳи зоидагӣ. ана гоҳи зоидагимон 4 таш очабача, 1 таш бегусолаи ширдор. мо маълумотия сар мекунем айни буғузи швечак. ҳамки рафтан мегирем 5 та буғуза маълумотша битем мамуҷон, баъд уҷада 5 та дигар гоҳи ширдера. ин чанд моҳиша? ин моҳи 7 қариб буд кина. 7 дарафтестай. Я дандон шави ки шариҷон. ҳозир агаштанша, дандонша. Най дандонуша. Тамом. нишон те. ин буғузиш деяк камтар нороҳат мешава, шакмол кардан вақти зоидан пас баъд ба қавли соҳибиш ки ба раҳ мета мемона ҷӯшидан хулоса. Тамом. монуш камтарак уже сина кардагия бародаро мана тақафо. бине. чочош полни проверка кардагия бо дили пул бародаро. не ҳамаи буғузо чочош ҳамаш проверка кардагия раҳ бигардон. бесанҷиш намегира. кадомиш ки ягон айб дора ҳоҷи ҳама вақт гап мезанад. хабардор мекунад харидорро. биё ки шариҷон бигард биё. мана ай парам тамошо кунед. дандонша дидем, аҳлиша дидем, пародаи швед. буғузишда кафолат метем. чочош ҳамаш хуяй, саломатиш ҳозирашда хубай. ана мегзарем нархшда. нархш тоқая? нархш 26000. 26000 бале. муомила дастафка. аста. мегзарем моли рақами 2 ай буғузо. ин мои 8 я сина кардагия. я истибкаш бирор дамид берин дандонша мебинем ки шудида. ира иншоалло бакш калом мешаволи. ира ба қавли соҳибиш я 20 ташир метия соқ саломат бизоя. биё истибиё дандонша ки шариҷон ёрдамш бика. анаи дандонош. тамом. мо халта калон дорем. моли баш моай нав синаша кого карагай. мол карам. тоза карпат ман. тоза карпат. ҳоҷи нархш 33000. 33000? бале. 33000 сомон муомила дастафка. бале. синаша кого карагай, ҳамаш чочош хуяишам. хоб моли рақами 3 ай буғузо 4 напёста. ин қарибтар ай ба ин камтар синара ҳуй карай. ин баъд ба фикрам ки дигем гусолаша мезоя. ҳозир мебинем. аҳлиш аҳлаи. дандонош боша маълума иншоалло ки моли ёша шохошам бинем. ана дандонош моли нав афондагия тамом қабул. раҳ бигар. ина рафтем рагаштанош. сина карай камтар. сина кардагӣ тайёр. бигард биё. дандонша дидем моли ёша ина шохошам аҳамият дем бародаро.
اهلیش نکیم به حد اهل моли базебай ҳуҷи нархаш 34 ним азор 34 муомила доставка бале бале нест муомила доставка дора анаи моли рақами 4 ай буғузо швед биё ист шведон аҳлиша диден ҳоз дандонаша мебинем алакай камтара мизе сина кара и чанд моҳагиша ҳоҷи ها این 8 ماه 8 моҳ тамом 8 ماه بس بیو ایسته دندون شوی که дандонаша бинем نه тамом қабул рагаштанош моли швед дӯсторони швед ҳаракат кунед ماشاءالله اینه که машалло молай بیو از دندون یا سینه شاید پیش سیم کنم روست بسیم بسیم کم تر پیش بگی پو بودیا کم تر سینه کرد دی که امامو جون کم تر سینه شاید کو کرد ҳоҷи нархиш 35 ним азор 35 муомила доставка بله بله مول غاز فربه بازه хоб моли рақами 5 ай буғузо ина аҳлиша бинен аввал моли бақват гуфтем ки аввали видеода молҳои якачин молҳои машалло омодагиай بیو یا راه بگردون دندون شوی که гирифтаги одам барака ایش موی نوش درومند хариба хеле сина кара синошам дароз хушу анаи дандонош یوش بیا дандоношам бинем сахтфоиза سینه شاید پیش بگیریم синошам дароз ҳамаш санҷидагиай бародаро санҷида гирифтагиай ҳоҷи کدوم بوغوز مدیر یکوش دیگه کور. همه شوچوش سوزای ина рафтем рагаштанош бинем бародаро ғавсиша бинем نغزی بعد ماشاءالله ҳолати سینه мо کرای беҳад хуб ина рафтем мо сина кадагия иншолло ки рӯзои наздик гусала мекунам بگرد بیا мана ай парашам хушу рафтем ҳоҷи нархаш 39 ним азор 39 ها муомила доставка ها اینا خموله اونا نمیکنن тамом برای این مول نغزه این مول аҳлишам диден به حد مول نغزه اینا پیش بیا ببینه کسی ببینه сини солшам مامور جون اینا کسی بیا پیش تماشا بکنه بعد به همت گوا و کسی که زکاس کنم نصیبش کنه اگر بگیرن این مولا بگیرن برای من ان شاء الله که مول بوده بدن مخفولش میشه پولش خطش میره خونش иншолло خدا نصیبش کنه خب، 39 نیم азор молҳои буғуз тамом аст мегзарем молҳои ҷӯшода 50 буд айнода хоб айса рақам мемонем ҷӯшода ин моли рақами 1 ай ҷӯшо ира бегусала гуфтем ها این بیگوسولا های ҷӯшои бегусала ها این سحر بگش بیگوسولا که اهل یک گونچ نمیگه میروان میجوشن یک گونچ نمیگه انا نیاز میجوشه خیلی نشون میتیم یا والله الان ممکن 6 7 لیتر شیرم دو دوست سحر بگه ما یگون نوار شیشم مقدارش گاب نمیزدم کی را گاب زدم این نوار گاب میزنم مایل شیروش نوز گاب میزنم چند خیلی دو دستیانو مامور جون نه که من شیرش ده همون اول کفالت نمیدادم نمیتونم با خاطر که هر کس هر خیل تربیت میکنه қабул یک از ایما خوبتر تربیت میکنه یک از چنی من نمیکنه دیدستی ҷӯшидааша бинем бе улум бе ҳичи به گوسالا به علم به چی از گوشی نمیگه بو هر چوچوچ او بوده ҳар чӯчаш садфоиза кор мекунам ин кафошам بگیره بگرده ширшам иншолло ки соза بسه як хонара 100% иншолло обод мекунам молам моли базебак бурала بگی بگیره بگرده дандон دندون شاوی که ҳоб анаи дандонош چندم زن گوشتا سوال میکنم بعضی ها аҳа این دندون شما با همون خاطر روی میکنیم خیلی ببی خلاصه بکنه با خاطر ما این مولو رو میخریم یگون روز مهمون ادمو یکی یه ماه یکیش دو ماه بعضش یه روز دو روز مهمونه راه بگردم ина рагаштанош гоҳи бурала بیا بگرد بیا زوتی تاجیکی خدمون баъд масъалаи вайш чиям ки ям кас бигира ки ям гусала бичаспонад نمیدونم من نکردم نمیدونمش اونجا ببندش بس چه хоб мебинем да иншолло ягон гусала гирифта агар сар یه битем خیلی همون روشنی در برهای بکی طرف ترکی بد
اینیم سمی روشنی افتوی بگرد بیو اهلیش بین هواد اهلای سلامتش خوبه خیلی حیوانه رفته یکم پرابلم کرد وزورت میگیم حوزهش خوبه در خونه من نمیدونم این اوینده ای چیه 18000 نقشه گفتم دیدم 18000 هم میاد 18000 هم بود از نقش با معامله داره دستافکا داره معامله دستافکا وانا مولی رقم 2 ایجوشوها وای بوزو جنبه است این 5 تا بود همش معلومات دادیم یا بود رقم 2 ایجوشو بقچدور از اون بیا محله جوشیدنش دو تای پیشبینه اوسونجوشان برآمدن شیر اهمیت می‌بره 100% چه دیگه شوجی وای از آنجا حاجی میشه تمام اون قبول گوسالا بقچه یا راه بگرد او منای دندونش دندونش نشتایده گو قبول خب رفتیم راه گشتنش ایست بخید از آنجا پوش داره جیان داره پوش انشالله که مولی سیر شیره اینا بخش اهمیته همونجا نایسونده موندگه تو 10 لیتره انشالله نه اگه شیروشون رو گاب میزنم این گفتم گارانتی نمیتونم کسی خیلی تربیت کنم خود میگیره همین سحر بگش 72 است با قولی صاحبش حاجی نرخش 21,000 21,000 معامله دستافکا بله قبول من یا بوری دیگه خیلی گوی محلی همون 6 تا 7 تا هم قیمت هم 3 تا 3 تا جوش بتم تا نرفتیم مولی رقمی 3 ایجوشو خب گوسالاش مودا یا گوسالاش مودا مولی سیر شیر انشالله بازی با خوش رو کردن نشون میتیم همه طرفا جوشیدن osmanı خوش اهمیت olsun جوشیش bu vayosha bas دیگرش vaqt rafiste همه طرفا 100% انشالله منم tamam قبول bas اینوشه یا بار دیگه تماشا کنم maşallah دروز خوش رو دندونش تمام قبول رفتیم راه گشتنش مول اهمیت برادر بخشه انشالله که مامور جون با تربیه ما خونه ما ده تو 16 لیتر جوشیده سیان سهر بگه گاب نیست ماشاءالله نه که ما 10 لیتر شون کفولا جمعتیم یگون توشه برای که خیلی تربیه میکنن من نمیدونم درست محمد مول اهمیت برادر من بخشه بینه استر ابگاد جون از آنجا ندامون گوا است برام گوسالاش هم فاسونک مودا انشالله که مولی زور میشه برای مول کردن نه خفوش هم یا بر بینیم حاجی نرخش 32800 32800 معامله دستافکا من کسی گرفت برکه و باکه تماشا کنید مولی رقم 4 ایجوشوها مولی فاسون مودا ایشان گوسالاش مودا یا؟ گوسالاش مودا فکرم ایامو چورناپیوسترو رفته گه ایشان چورناپیوست رفته گه گیبری چی دیگه گوسالاش همین با بخم گوسالاش هم پهمای بخم نگه چند ماهشی؟ این تقریبا یک مشید با بخم نگه رفته گه یا؟ بخم چورناپیوست داره اگه خیلی سوی بشی گپورا گپ زده گه مورا آیدن سوی بشی گپ میزنیم تمام قبول اگه گرفته نگیته بچه پروردگار میدونه این گوسالاش با فکرم که 2 ماه یا 2 ماه باشه ککراز دوباره میگیره ایرا اوسون جو شه میاته میگیره بابا شب جوش بس اوسون جوشته یگون گاب نیست بس از آنجا بس اهلیش هم دیدین یگون گوسالاش چورناپیوست
ягон ҷӯша намеҷунбона вақти ҷӯшиданда Дандош ванаи дандонош тамом қабул раҳ бигардон. Гусачашам ира шулай як гусалаш гусача. аҳамият не синош Раҳ бигардон. Уст раҳ бигардон. иншолло ки моли зур мешава оча швед бақаш вайшида будаги чорнапёси бози ай чорнапёси рафта иншолло ки бақапа бо моли буғоз иша Ва моли 32800 мондем. хоб ина рагаштанош Сарш тявая, гова сар тя кафе гусой рафтеста ки Шариф ҷон, на давуне гова ост то савай мардако тамошо каресиян. Вали ки медона чои кабу да пеш мондаги ба ҳазир гова бинум мега шумо медавуни. Ҳед мастайда бузиш мефурад. Я. машалло мола Машаллоh, машаллоh. моли наза базе бишам ҳародашам гусалашам зура Саҳар бегаш 8 та шир додестай Ҳашт та? соебиш. тамом Соебиш ҳами ҷайда пишт мона уна. Муҳаммад ҷон 8 та гуфте? 8 та гуфте. ҳоҷи нархш я нарх Зиёд зур тарак монки моли зур буда Инам нархи нами гои 16 литра. 32800 32800 бале. тамом қабул 32800 муомила дастафка гусалаш чорнапёстра Бо бақам гов мегия. швед бо буқарафта Агар гирифта боша чил худе. исминит як моҳ шидаеда буқарафтагишам як моҳ шида гирифта Як. боша иншолло Мастай. моли Некем аҳлиш баҳона зура дорад. ё дида Ва оғил да хурдам ҳастан берун мебинам бозӣ мефураш. Бубар бубар. Ки ҷон бирав азам ҷон барем. боз миёя вай Вай бозикара Гусалаша меояд. бар, ина Вай оба. бозикара меояд. Я. Бубанис. моли рақами 5 ай ҷӯшоҳо Ай ҷушо. и чемпионша яка Чемпион. гусалаш Ана буқа қача о. қача мана бо қачадор буда тем боли беҳад моли бақуввата бародаро машалло молаи мона Бирам игор карам. аввали видеода гуфтем ками такрорам боша молои якачин омадаги и партия ҳамаш молои зур-зура бародаро пешаи ҷӯшидан чорчорши хушру аҳамият тен машалло чемпион ҳастирона да буҷӯш обанаи ҷӯшиданош дутаи дигари шаш Ман ами як чучи уснагӣ шай кун Маъмур ҷон. аҳа Нука ки чо шияра ҳай, клахт мегира ҳаму бигем хуб ай у тараф пеш якм. Фаҳмиди? Клахт мегира ҳаму нука ки чо гусола мемакам ҳаму клахта канда шир меояд. Агар наканд шир намеояд. Фаҳмиди? Як инам яра чи хеле болош клахт мегирад ку як чучам хеле курнеу ҳаму клахта ба даст мо намеканем аку. Ҳаму гусола сар метем мемакаш ҳаму рӯй мешава мемакаш. тамом қабул чизе ки ҳаст ҳамаро гуфтестай бародаро Я бикаш кола мо меояд. Бикаш ҳаму яке меояд. обанаи дандонош тамом қабул ҳобина рагаштанош анаи буқачаша анаи худи гов ҳама тарафа хушру аҳамият тен қафошан я бор Капа. бигирем беҳад моли бақувват гиганта Мошаллоҳ. Қачакшам. Бира азам ҷон бигардум чиз. Ай табра, ай табра. Ай табра ки дадри чион ҳама тарафа хушру аҳамият тен моли базеб моли бақувват остабра Шариф ҷон. Шариф ҷон остабра. моли паҳни хушрӯай буқачашам зур Бубаниш азам ҷон. ҳоҷи нархш 36 ним азо. 36 муомила дастафка Бале. буқачадор марҳамат буркарпат анаи буқачааш Хай даиҷа мо. Тамома? О, Навор муна ҷамъбаст мекунем. ҳамаша маълумоташа додем Боқи сарбаланду хонаобод боше. Ҳар касе мегира молои мора худо насибиш кунад парвардигор молошо баракат бигира. Ана
ман нашуд масъалаи камбудии гов мо як тадимташ чи камбудӣ дошт гап задем дигаш тинҷай ҳамо кадомеш дар мо кафолат гуфтагем ҳами дар давоми 3-4 рӯз рафтау ягон камбудӣ бро яхеш як моҳ пас занг мезана як хелаш мисол 15 рӯз 20 рӯз пас занг мезана ӯ тақдир тай худованд буби гармай ҳаво мисол мегирем ё ки зимистоне ҳаво хунука я шамол мехӯра ё гармиш мезана я автоп мебанди усу тарбияи хеле вобастагӣ дорад давоми ҳами 3-4 рӯз дар ягон таш рафта ягон проблема кард мо говна вазурат қабул мекунем касе дар чизе ки ваъда кардем рафта ягон гов ягон номахлӣ кард мо қабул кардагем лекин баъзан ҳолатое мешавад ки баъзан клиент ки маъмурҷон мебара хай камтар ҳамҷаш дағал мешава занкалона бахшишу бахидо сикаи гов занаш дар маъқул намеша гов вазурат мекунона ҳами сикаи гов занаш дар маъқул намеша вазурат мекунона ин чизо дора дида омадем мо бахшиш акао ин касе дар дахл дора ин гапи мо ки одам худаш медона ки ай ҳами сикау сурати гов зани ма дар маъқул нашуда мега ҳами гапай дар нанг номуси мардак и гапай и гап нестай лекин камбудии гови мара ёфтан пас ту вазурат бикун ман 100% гов вазурат қабул мекунам ин гап соҳибша меова 100%. ӯ одаме ки гапи маро гӯш кардаистае одам худаш медона ки барои ҳамо гуфтаистам барое ки гуфтагияи одам ҳамада дахл надорад ин мард шербатшоӣ ҳастанд ки мерава гов дар хонаш тоба кардан пеш парвардигор айлоқ сар мета ҳадияш мекунанд лекин дар барои гов гап намезанад хелошам дидем баъзан аворе мешавад ки маъмур оптум ҳам шида ки оптум як ҷоя харидагиянд ҳама молма як ҷоя савдо намондагиянд мишидагия ки мисол нимша як ҷоя гирифтагия ӯ мардакода бу муомиламон дига хелай бу муомила мекунем қадр мекунем савдои ӯ хеле бародарора ана бародаре ҳастае ки як ҷоя чанд тамола як омадаги ай навор ғайри навор ай дира ҷидо кардаги бировардагия мисол 10 та 12 та то 15 та 8 та як ҷоя гирифтагия бо мера бо ягон шикоят нестай хай ҳайвон ай баъзаш ҳаст ягон камтар проблемам дошта боша ку занг зада чӣ намекуна ки гов хел ӯ шахидаш ҳал мекуна хелошам дида омадем хай бозам ана касе мегира баракат биёва парвардигори хонаш пули гов шояд пушти моли мо баракат биёва ҳаммада барои рекорд дӯстони азиз саломат бошед ай канал дур нашавед мана як қатори нами буғзора ахирда тамошо кунед молҳои базе фасон омадагия ана ира нигоҳ кунед машоалло стойкаша машоалло охи касе мегира худо насибиш кунад ин хел молоро ака моро метонем ки ба хотири ҳамхел моро метонем молоро бизоинем бо ягон сум зиёд бифурӯшем не ки кадом як таира ма бизоинем охи мол мардум баракат бигиранд ами хел навори мо баъзан ҳолате мешавад ки як рӯз ду рӯза тамом шудааст айрӯ че мардак мебара мезоина баракат гирифтеастай худо баракат биёва мана стойкара бинед таи гардан 35,000 мондам амира худо насибат кунад биё ай пеш тамошо ки қадр қомати гова фигураи гова бад биги ака ина чорна пиёз дара би ира гошишам бин аҳлишам ягон тараф камбудӣ надора 100%. ира диге на ина ира моли хуб буд мана соҳибаш не халтаи синаша би соҳибаш 20 та шир гуфтаги ака ман намедонам ман ширира нахӯрдам дамошид валло алам дасти мада меҳмонай лекин поёни шикамаш пама ё ятай ба хувад мезоя худо хоҳад ё дута метиҳами насиб худо насибиш кунад ина шивечара би шивеча ин мол тарбия мега ира гуфтем ки ӯ пешиш мера як камтар нороҳат мешавад лекин соҳибаш гуфт ки бизоя ягон чӣ намегам гусоаш пешида боша ҷӯшидан мегирӣ завнаки ягон чӣ намега мо лавзи ҳамон мусалмона бовар карда гирифтем овардем бо нанавор мондем лекин рафтау зоидан пас ҳамин молои мо ҷашам гап занем гап зиёд мешавад бахшиш рагонташ рафтау зоидан пас ягон проблема кард вазбират қабул аишам ин гапҳора бо рафти хариду фурӯш монда мо худмон шаҳрномаҳо маслиҳат монда мекунем ҷанбаҳс мекунем чӣ гап мешавад мо гарантӣ мақсад ки дар ин ҳолат бошам дудестем гап нест хеле гарантия ишка наметия бародаро саломат бошед касе гирифт барака ёбад